Алейкум бародарони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар инҷо чӣ хеле ки мебинед меҳмонхонае аст ки мо дар инҷо истодаем ва ин атроферо мебинед ки ҳамааш меҳмонхона аст, то тоате ки бузурги дар рӯи ҷаҳон аст. Ҳамаи инҳо меҳмонхона ҳастанд. Мо мехостем ки меҳмонхонае ки мо истиқомат дорем онро ба навор гирем ва пешкаши шумо кунем. Бо мо бошед дӯстони азиз. То бародарони азиз, ҳамина гуфтанем ки гостиницаи мо ҳотел Макка бай Миллениум, номаш Миллениум нишондодаш манами ҳарфи М аст. Мегзарем ва пурагӣ наворбардорӣ мекунем ва пешкаши шумо мекунем. Бародарони азиз, Миллениум яке аз гостиницаи 5 ситора мебошад ки дар инҷо монад дерсе нафарон мешинанд дар инҷо ки меҳмоное ки омадан борошон бисёр мегиранд ба дар медоранд. Дар инҷо пеш аз дар омадан проверкатон мекунанд. Ҳам худатонро проверка мекунанд ва асбобе ҳаст ки сумкаҳоишонро проверка мекунанд. Дар омадан манахе картинка ресепшенист аз тарафи дасти чап аст. Дар тарафи дасти чап ресепшн аст. Баъд аз ресепшн боз дар ин тараф ҷои нишаст аст. Ҷои нишасте аст ки бегоҳӣ метавонӣ аз ин ҷо истифода барӣ. Баъдан боз як ресепшн дигар дар инҷо аст ва чунин ки дар инҷо мебинем столе ҳаст ки барои аз инчунин ин столро метавонед истифода баред. Ҳангоми дар гостиница ягон рафиқи дӯсти шумо мебиёд, метавонед аз ин стол истифода баред. Баъдан бо гурӯҳи нафароне ки зиёде пеши шумо меянд, метавонед аз ин ҷо истифода баред. Хеле хуб мешавад. Ана бародаро, чӣ хеле ки мебинед, мо аз Екатеринбург бо ҳамроҳи тур Булгар тур омадем. Номери телефонаш 912 688 0092. Ташаккур брат. Дар ин ҷо метавонед аз каминкҳое ки массаж мекунад истифода баред. Он қадар қимате нест. Ва ин ҷо боз ҳаст ҷои нишасте ки барои шумо кардам. Мо кӯшиш мекунем ки ин ҷоро ба пурагӣ ба шумо нишон диҳем. Вақте ки гостиница мебиед ё ки аз гостиница мерем, барои шумо мана инҷо багаж аст. Вақте багажатона супориданӣ мешед, ин вай дорад ҷое дорад ки багажҳои шуморо мебаранд, мемонанд, мана хел мисл мебароранд. Шуморо як варақча метиҳанд, як қоғозча метиҳанд ки мисли аэропорт ки ҳамин аз шумо буд, дар ҳақиқат аз шумо аст. Салому алайкум. Дар ин ҷо 5 соата мебинед ки 5 соат вақти from office department вақти намоз аст ба фикрам. Ман қадар аҳамият надам. Ресепшн мегзарем. Пеш аз ресепшн аз дар омадан дар инҷо ҷои нишаст аст. Якчанд ҷои нишаст аст. Ана чунин картинка дар рӯпарӯи ин дар омадани ҳотел аст. Баъд дар инҷо расмҳои ҳотел аст. Дар байн мондагиан як стол ки дар бош гул мондагиан. Ин меҳмонхона, ин гостиница ду намуд дута роҳ дорад. Дар инҷо информатсия аст. Боз аз ин дараш ҳам агар дароем чунин вай аст картинка кардагиам ки хеле зебо аст. Баъдан камтар роҳ мегардем. Дар ин ҷо ҷое аст ки бегоҳӣ вақте ки мардум зиёд мешавад, дар ин ҷо билинчик мепазанд, тортик шаурма метавонем ки аз ин ҷо истифода барем, пулакӣ хӯрем. Баъдан тарафи дасти рост мегардем. Тарафи дасти ростам ки ҷо сохтиам ки беҳад ҷои хуб аст. Мана бародаро бинед чӣ хел ҷои хуб аст. Аз ин ҷо ҳам метавонед шумо истифода баред. Аз ҳар куҷое ки шумо мехоҳед, боз ин ҷо як курсӣ барои массаж кардан аст. Аз ҳар он куҷое ки мехоҳед дар ин меҳмонхона истифода баред. Аз тарафи дасти чап ҳам ҷои нишаст аст. Аз тарафи дасти рост якчанд ҷои нишаст аст. Мана бародарони азиз, давом метиҳем, камтар боло мерем. Дар ин ҷо мағозае ҳаст ки барои шумо тӯҳфаҳо омода кардааст. Аз Қуръон саркардагӣ ва чалаҳо, аз чалаҳои оддӣ саркардагӣ соато то нуқраву тилло. Бародарони азиз, боз дар ин ҷо тасбеҳҳо ҳастанд. Мана бинед ва нуқраҳо, чалаҳои нуқрагӣ ҳастанд, соатҳое ки барои шумо лозим ҳастанд ва ҳамчунин идрушкаҳо. Игрушкаҳое ҳастанд ки дар ин ҷо
дар салон дорем. Ассалому алайкум. ва барои шумо омода кардам ки барои об хӯрдани оби замзам хел чизро туҳфа барои худ гирем. давом метем наворро бародари азиз барои кӯдакам ҳаста барои калонтарон ҳаста. бародари азиз якчанд тасбиҳ ҳаст. давом метем наворро. мо ба охир мерасем. охири инҷо чунин курсиҳое ҳаст ки барои шумо қулай аст ки дар инҷо ҳамроҳи рафиқон дӯстони худ шинеду суҳбатро давом тем. баъдан тарафи дасти чап мегардем. тарафи дасти чап мегардем чунин ҷойҳои зеборо мебинем. барои нишаст тайёр кардан. ҳангоми ҳаҷи фарзӣ омадан дар инҷо шояд ки ҷой нашад ё ки ҳар бегоҳ рӯз саҳар абед бегоҳ инҷо пур аз одам бошад. барои ҳамин ҳар тарафи ин меҳмонхона ки қадам монем он тараф барои меҳмонои худ омода сохтаанд. бинем ки чӣ хел ҷои бароҳат аст ва шумо метавонед аз ин ҷойҳо ҳатто шаб истифода барем ки дар инҷо телевизор мондагиам, телевизори калон ва мана хеле ҷойҳое аст ки шумо метавонед дар инҷо нишаста чой нӯшед ва дар инҷо кафе мегем қаҳва чанд намуд қаҳвае ки барои шумо лозим аст шумода маъқул аст. чой кабуд, сиёҳ, қаҳва, кофе, капучино ва ғайраҳо омода сохтагиам. ана дар ин наздикиам метавонед шумо нишаста. ин якум ошёнае мебошад, ошёнаи меҳмонхонае мебошад ки ба ном Millennium ки ҳозир мо дар он ҷо истодаем. 5 ситорача дорад. дар ҷо телевизор дар ҳар ҷои нишаст телевизори калон гузоштаанд ки нафарон ки мехоҳанд дар ин ҷо нишаста истироҳат кунанд ва боз тамошо ба маккаро ба пуррагӣ бибинанд. аз тарафи чап ба охир дар ин ҷо як мағозае аст ки Assalamu alaikum. We are from YouTube. You can speak English? No English. Ardo? Burma. What language do you know? India, Pakistan, Arabic. Bangladesh, Myanmar. You speak in Burma. Burma. You speak Bangladesh. Okay, very good. It's your. This is your. The shop yours? Okay. Бародар моро намефаҳмам. This all of yours? Whose? This yours? Whose? Saudi. Okay, бародари азиз, ягон гапшо нафаҳмидам ва ягон гап маро нафаҳмид. бародари азиз, чихе ки дар ин ҷо мебинед ҳамчун мағозаи туҳфа ба мардум ба ҳоҷиён. мана мақсад шумо мехоҳед ки анамина харед. How many? 40 riyal. Nisbati it's good. 40 riyal. Tajikistan. Shilpayir. It's 40 riyal. 45. Silver. Chilipan. Oh, mashallah. You speak in Tajik language. Little Chilipan. خوب هستی؟ ماشاءالله. چیلی پنج. It's so this چیلی پنج. اینش هم چیلی پنج. هم چیلی پنج. 80. چیلی پنج. 60. نشاش از 60. خیلی که برادرها شما دیده ایستادین این نرخش 60 است. اینش باشد 50 میگن. این مغازین دارد که نسبت بیرون ارزانتر است. در این درون ارزانتر. میتونید با کودکای خود تحفه خرید. دوستان عزیز اکنون طرف شما با شما نشون میدیم که این مهمانخانه یکی از مهمانخانه‌های پیش قدم ترین، بلندترین، خوش‌ترین، زیباترین شهر مکه میباشد که ما در اینجا ایستادیم و نوار برداری کرده ایم به خاطر اون که ما در اینجا ایستادیم و شما
ҳангоми истодан ё интихоб намудани меҳмонхона чунин меҳмонхонаро интихоб намоед ки беҳад ҷои нишаст зиёд дора ва бода ҳавои тоза дора ва равшанишам хеле равшании хуб дора ки ба чашм намезана ва мо хеле кӯшиш кардем ки якум ошёнада наворбардорӣ кунем пешкаши шумо намоем то ки шумо аз он ҷое ки мо қадам мемонем ва он ҷое ки мо истифода мебарем шумо бохабар шавем. бародарони азиз, ин аст ошёнаи якум. Дар ошёнаи якум ин ошёнаи якум ҳисоб намешавад. Ин л дар гостиница ина л меган, яъне ресепшн аст. Ресепшн аст. рақами ягаш тамоман аллакай якум этаж сар мешавад. Якум этаж сар мешавад. Якум этаж аллакай меҳмонон хоҷон раҷа нишастанд. Мана вақте ки пеши лифт меоем, дар ин ҷо як чанд лифт аст? 1 2 3 4 5 6 6 лифт ҳастанд. дар ин ҷо метавонед аз ҳар кадоми лифте ки шуморо маъқул аст аз онҳо истифода баред. мана бародаро вақте хеле яке аз инҳо аллакай гирон мешавад, шумо метавонед бохабар шавед ки танҳо ами лифт метавонад шуморо ба боло барад. дӯстони азиз, ин буд наворе ки аз меҳмонхонаи Millennium барои шумо мо наворбардорӣ кардем. худо ҳофиз. боварӣ дорам ки наворҳои мо барои шумо маъқул хоҳад шуд. то боздид.